баъзе аз ҳодисаҳои нохуш дар ҷумҳурии Туркия. Дар муддати кӯтоҳ ба шаб мубаддал гардидани рӯз мардумро дар тарсу дар ҳайрат фаро гирифтааст. Чаро ин воқеаҳо дар ҷумҳурии Туркия содир шудааст? Дирӯз, яъне рӯзи гузашта дар ҷумҳурии Туркия бо сабаби сардии ҳаво ва шамоли сахт бисёр ҷоҳоро хароб шуд ва мардум мегӯяд, ки ин офати табиист ё ин ки ғазаби Худованд аст. дӯстони азиз, навори моро пурра метавонед дар телеграм-канали мо тамошо кунед. барои телеграм-канали мо дохил шудан дар комментария ссилкаи телеграм-канали худро гузоштем. марҳамат, дохил шаведу наворҳои моро ҳатман бубинед. бародарону хоҳарон, аввалан бар ҳамаи шумо тансиҳативу саломатӣ, хонаободӣ. баъдан бигзор давлати соҳиби истиқлоли Тоҷикистони азизи мо доимо тинҷу ором, сулҳу субот поянда бошад. дӯстони азиз, як чизро бояд ҳамаи мо бифаҳмем. вақте болои Туркия як ҳодисаи хеле нохуш омада буд, балки ҳамаи шумо медонед, заминларза. вақте ин заминларза шурӯъ шуд, бовар кунед, дар ҳама сомонаҳои иҷтимоӣ танҳо мо як чизро медидем: гирияи кӯдакон, оҳи дили модарон ва ғамгин шудани падарон. вақте ин наворҳоро медидем, навор мегузоштем, бисёриҳо суханҳое мегуфт ва мардум мегуфтанд, ин ҳама ғазаби Худованд асту дигару дигар. як бандае ҳастем, бовар кунед, бандаи бемеҳр ҳастем. вақте мусибат ояд, худоро ёд мекунем. доимо дар забони мо фақат Худованд аст, Худованд аст. вақте мусибате аз болои мо дур шавад, худое накунад, мо худоро фаромӯш мекунем. ин воқеият аст. ин ҳолате аст, ки бовар кунед, баъзе аз наворҳоро мебинем, мусалмон будани худро бад мефаҳмад. ҳодисаҳое ҳаст, ки кофир ҳатто мусалмон мегардад. ҳамон як ғайридине, ки дар дини ислом нест, вақте як мусибатро мебинад, вақте як мӯъҷизаро мебинад, мусалмон мешавад. аммо бархе аз мусалмонҳои мо вақте мусибат болои сараш омад, баъдан худоро ёд мекунем, расул мегӯем, қуръон мегӯем, истиғфор мекунем. пеш аз ин ҳама бояд ба ин тайёр бошем, омода бошем. вақте сари мизе дар ҷое менишинем, дар болои ҷойнамоз ҳастем, дуо кунем Парвардигаро, аввало ҳар мусибате ҳаст аз ҷониби ту ҳаст, қабул дорем. вале дуо кунем, ки Парвардигаро ин мусибатҳоро аз болои давлати мо дур кун ва болои давлати мо наёр. иншоалло, чӣ гуне ки мегӯянд, бузургҳо беҳуда нагуфтанд, ки дарахт бо об сабз мешавад, инсон бо дуо. чӣ қадар дуо зиёд шавад, умедворам ҳамон қадар дуоҳои мо қабул мешаваду давлати мо тинҷу ором мемонад. мақсад аз ин навор чист? мақсад аз ин навор ҳамин аст, ки боз ҳамин ҳолате, ки дар ҷумҳурии Туркия такрор шуд, бовар кунед, вақте дохили сомонаҳои иҷтимоии Туркия мегардем, вақте наворҳоро мебинем, инсон ғамгин мешавад. инсон дар як ҳолате меафтад, ки бовар кунед, дигар зиндагӣ барои инсон муҳим намегардад. вале мо мусалмон ҳастем, дар ҳама ҳолат худоро ёд кунем. мо агар худовандро чӣ қадар ёд кунем, худованд моро ҳамон қадар дӯст медорад. агар мо худоро фаромӯш кардем, як мусибати хурдакакеро болои мо меорад, баъдан мо мусалмон будани худро мефаҳмем. худовандо бигзор давлати соҳиби истиқлоли мо доимо тинҷу ором, сулҳу субот поянда бошад ва бар ҳамаи шумо тансиҳативу саломатӣ, хонаободӣ хоҳон ҳастам. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.